дар нимаи дуюми рӯзи аввали форуми байналмилалии Экспо Суғд 2021 муовини раиси вилояти Суғд Холҳайдар баромад намуда доир ба рушди соҳаи саноат ва имконияту иқтидорҳои корхонаҳои саноатии вилоят ба иштирокдорон ки аз минтақаҳои гуногуни Федератсияи Россия, Москва, Тверь, Свердловск, Воронеж, Самара, Липецк ва вилоятҳои Тошканд, Фарғона, Самарқанд, Қоқан, Намангон ва соҳибкорони бурунмарзии ватан иштирок доштанд маъруза намуд. мудири шӯъбаи иқтисод ва сонаати назди мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Суғд қайд намуд ки айни замон дар 18 шаҳру ноҳияҳои вилоят беш аз 680 корхонаҳои саноатии хурду бузург фаъолият доранд ки ҳамарӯза маҳсулоти хушсифат бо ашёи хоми ватанӣ воридоткунанда истеҳсол менамоянд ва дар баробари таъмини бозори дохила ба зиёд давлатҳои хориҷ низ содирот менамоянд ва талаботи зиёд доранд. ҳамчунин қайд гардид ки ҳамаи корхонаҳои фаъоли истеҳсолӣ имкони зиёд кардани ҳаҷми маҳсулоти истеҳсолиро доранд, зеро вилояти Суғд ҳамчун водии имкониятҳо дорои шароиту имкониятҳои зиёд мебошад ва 50% корхонаҳои саноатии кишвар бо дастури супоришҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд ба истифода дода шуданд. муовини сардори сарёсати кишоварзии вилоят дар мавзӯи ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, захира ва коркарди он дар корхонаҳои саноатӣ маълумот дода қайд намуд ки бо дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат дар вилояти Суғд сол аз сол майдони кишти маҳсулоти кишоварзӣ, боғҳои интенсивӣ ва суперинтенсивӣ зиёд карда шуда истоданд ки бо ин роҳ тавонистанд дар соли равон низ ҳаҷми маҳсулотро зиёд намуда меваву сабзавотҳоро ба таври тару тоза ва хушк карда ба хориҷ содирот карда истоданд ва имкон доранд дар рафти форуми мазкур бо намояндагони бахшҳои кишоварзии Россия ва Узбекистон ҳамкориро ба роҳ монанд. Шаҳло Ватанова соҳибкори ватании доир ба ҳунарҳои мардумӣ ва қолинбофии дастӣ маъруза намуда илова кард ки сол аз сол шумораи сайёҳон меафзояд ва талабот ба қолинҳои дастбофии арғувонӣ аз пашми гӯсфанд ва сӯзаниву гулдузӣ ки бо риштаҳои пахтагини аз ҷиҳати экологӣ тоза бофтаашон рӯз аз рӯз меафзояд. дар анҷом муовини аввали раиси вилояти Суғд Холҳайдар қайд намуд ки дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба қарори раиси вилояти Суғд ки форуми байналмилалии Экспо Суғд 2021 баргузор шуда истодааст, дар рафти он метавонанд дар соҳаҳои гуногун шартномаҳои ҳамкориро бо соҳибкорону инвесторони Россия ва Узбекистон ба имзо расонанд ки ин метавонад дар самти рушди соҳибкорӣ ва расидан ба ҳадафи чоруми миллӣ саҳмгузор бошанд.